ҳикматулло сайфуллозода рӯзноманигор ва узви зиндонии ҳизби дар тоҷикистон мамнӯи назати исломӣ дар қисми тиббии маҳбаси шаҳри ваҳдат захмӣ шудааст. пайвандонаш гуфтанд ба иттилоъи гирифтаи онҳо як маҳбус нимашаб ба сари ӯ бо чойник задааст, аммо ангезааш маълум нест. як масъули зиндони шаҳри ваҳдат 30 сентябр бо шарти фош нашудани ном ба радиозода гуфт маҳбус Аслиддин Турсуновро барои ҳамла ба ҳикматулло сайфуллозода 10 рӯз ба уҷраи ҷаримавӣ андохтанд. вай афзуд, ҳодиса ҳафтаи гузашта рӯй дода, сайфуллозода барои захми сар табобат мегирад. ҳикматулло сайфуллозода ки моҳҳо боз аз бемории дил ранҷ мекашад ва моҳи июни имсол ҷарроҳӣ шудааст, дар қисми тиббии маҳбас бистарӣ мебошад. фароғатсангин ва ҳамсари ӯ ба радиозодӣ гуфт рӯзи панҷшанбе ба дидани шавҳараш рафт, вале ба қисми тиббии зиндон роҳ наёфта бо ӯ телефонӣ суҳбат кард. як ҳафта шуд ки даракаш набуд. рӯзи гузашта духтури маҳбас занг зад ва доруҳоеро фармоиш дод ки барои табобати захм ё ҷои бурида зарур аст. бо шавҳарам телефонӣ суҳбат кардем. гуфт ки соати 2 шаб як маҳбус даромада ба сараш бо чойники вазнӣ задааст, нақл кард Сангинова. ҳамсари сайфуллозода иддао кард ки маҳбуси ҳамлавар бемор набудааст, вале чӣ гуна дар нимашаб ба қисми тиббии маҳбас рӯй ёфтааст маълум нест. мақомот расман қазияро шаҳр надоданд. ин ҳодиса дар ҳоле рӯй додааст ки тақрибан 3 ҳафта пеш созмони хабарнигорони бидуни марз аз ҳукумати Тоҷикистон хоста буд ҳикматулло сайфуллозодаро афв кунад, чун ҷонаш дар хатар аст. сайфуллозодаро дар доираи парвандаҳои марбут ба ҳаводиси моҳи сентябри соли 2015 дастгир ва баъдан ба 16 соли зиндон маҳкум карданд. мақомоти Тоҷикистон он сол Абдуалим Назарзода, муовини пешини вазири дифоъро ба ташкили ошӯб ва ҳизби назати исломиро ба таҳрезиву сармоягузории он гуна агор карданд, чизе ки раҳбарияти ҳизб дар хориҷа борҳо рад намудааст. ҳикматулло сайфуллозода дар гузашта сухангӯи ҳизби ҳоло дар кишвари мамнӯи назати исломӣ ва масъули нашрияи ҳизби Наҷот буд. ӯ 70 сола мебошад.